дар Маккаи Мукаррама мо ки бигем 10 рӯз мондем. 10 рӯз мондем. Дар Маккаи Мукаррама 3 нафари мо аз гурӯҳи чимон мегӯянд мардумон, аз гурӯҳи мардумон гашта бемор шуданд. Чӣ кор карданд бемор шуданд? Оё рафтиян ошхонаи ресторан ҷо рафтиян чизе мекунанд, тановул мекунанд, мехӯранд ки баъд тарвуз мехӯранд, кока-кола, ҳамаро рӯй ҳам мекунанд, мебиёянд, баъд ҳам парту ҳам мегӯем ки шикамрав шуданд. 3 одам вазнина, 3 одам вазнин буд ё ки 4 одам? Хато накунам 3 кило 4 кас вазнин буд, буду касаш сабуктар. Баъд бай карданд, рафтем онҷо чӣ буд наздик дар наздикии мо ҷойҳое буданд, хаймаҳое ки буданд, дар онҷо медикҳо мешинанд. Баъд онҷо ман рафтам хабар додам ки хеле мардҳои мо бемор шуданд. Баъд скори помощ қати омадан гирифтан бурдан, касалора ҷошта гирифтан бурдан. Не ки ман рафтам ки бо ҳамроҳии мо шумо меравед. Ино гӯё ягон кас арабӣ намедонад, марда гуфтам не. Надонанд, маълум надод ки шумо бо ҳамроҳии мо меравед. Ва ман дар ҳамун скори вай савор шудаму рафтам. Бо иҷозати гирифтам аз волидайнаму, дуо гирифтаму рафтам. Тарҷумонӣ баъд мусофед мегӯяд ки дар онҷо дар палата бурдан ҳамашонро хоб кардам. Ман рафта бояд хабар шудам, мегуфтам ҳаматамом доруҳошонро медодам, баршои туда бо дилтишо мекардам. Qoриё мегӯянд ки и хоҳарам ки дам майҷо мудам дастгирӣ каде, гуфт наминҷа мо касалаш не бо ина ёрдамиш дар кор шид. Ба амри худованд гӯш моневидем чӣ кор мекардем, гуфт моро духтарам намеовардан. Мегуфтам о намеовардан ки хабар медод, гуфтам шуморо меовардан. Агар ҷо хабар мешунем, хабар медиҳед ба мегирам мебирам. Яке дар Маккаи Мукаррама нисбати ҳамин беморро табобат карданашон бисёр чиз чӣ мегӯянд сангдилтар. Раҳмдил не, сангдил. Беморҳои моро бояд капелсин монанд, капелсин намонад, фақат таблеткашон дам. Ман дидам ки дар ҳама ҷо навистагиаст ки ҳоҷиҳо беочирату бепул табобат карда мешавад. Бепул бояд ва беочират. Ба ман омадам онҷоам плакатҳо задагианд дар арабӣ ки менонам мехонам. Ман хурдаи ҳамонаге ки нишон додагӣ буд ки ҷо ки рафтем бихон дар ҷош нестагӣ. Ва ман хондагӣ надидам дар плакатҳо навистагиаст ки нависта шудагӣ буд ки ҳоҷиҳо бепул ва беочират вай карда мешавад. Духтур қабул мекунад, табобат мекунад. Ва ман омадам очири калон буд, гуфтам ки ҳамон арабои истодагӣ гуфтам ки ман ҳоҷиям гуфтам ман беочират бояд дароям. Мумкине? Гуфтам о, дароем гуфтам. Даромадам, тақ кардам, даромадам, ҳоҷӣ гуфтам, вай духтур гуфтам ки духтур гуфтам муҳтарам, шаб шуд. Духтур якум рафт, баъд ман нигоҳ кардам ки смена алиш мешавад, 12 шаб рафтам, даромадам, салом кардам, баъд гуфт ки гӯш мекунем шумо. Ман гуфтам мо 12 соат шуд қариб ки дар ҳамин ҷоям, гуфтам беморҳои мо ҳол ба ҳол вазнин шуда истоданд. Гуфтам мо пагашт, гуфтам Мадинаи Мунаввара бояд равем. Инҳоро чӣ хел гирифта мо мерем дар касало дара ягонташ бо аз дунё нагзара. Гуфт ки мо ҳеҷ кор карда наметавонам. Врач гуфт ки мо ҳеҷ кор карда наметавонам, фақат шофёртон ҳаст қачон? Гуфтам о шофёрам, гуфтам дар байни касало аст. Он шофёртонам гуфт капелсин монед тамом ки шуморо бурда бирасонад. Дидед сангдили то чӣ андоза. Гуфтам хех шофёрмона капелсин монед ки то Саудия то Мадинаи Мунаввара барем расем. Аз Маккаи Мукаррама то Мадинаи Мунаввара 450 километр. Тасаввур мекунед? Шофёрмон капелсин монда, бо мусофед ҳам дуое дод мара ки мусофеде ки дар байни касало худо баракат духтарҷонтон буда, ҳам духтар шидӣ, ҳам хоҳар шидӣ, бачаҳо ҳам духтар шидӣ, ҳама чӣ шидӣ барои мо. Гуфтам ҳо ман бояд ки дар бари шумо бошам. Вақте ки забона омӯхтам дар бари шумо набошам чӣ бошам? Дидед зани босавод чӣ корро мекунад? Дар ҳама ҷо дар кор мешавад зани босавод. Намедонед, занро танқид накунед. Зани чӣ хонданаши. Аллоҳ таоло 5 панҷаро баробар наофарида, 5 тараф. Намедонед? ҳар инсон ҳар хел. Зане ҳаст ки мисли ман мехоҳад ки биомӯзад, таълим гирад. Бигзор биомӯзад. Зане ҳаст ки намехоҳад омӯхтан. Бигзор дар хона нишинад. ҳаст? Зане ҳаст ки намехоҳад хондан. Бо ҳамроҳи мо чанд та рафтан, нахондан, диплом нагирифтан омадан. Просто чун вайёро маҷбурӣ карда буданд, омадан дар хона нишастан, таҳвил кардан, кӯдаконро тарбия карда шинян. Намехоҳад нахонад. Мехоҳад мисли ман дастгириш кунед, дилтиш кунед, ба қувват шавад духтар, пеш равад, таълим гирад. Бинед чӣ қадар пешравиҳо дар ҳаёт мешавад. Хоб, баъд ҳамин хел мо якта капелисан мондан, бо касалоро баъд гирифтан бурӯӣ кардан ба хаймаҳо ва мо ба сӯи Мадинаи Мунаввара равона шудем. Ана кор бо давомшо нақл мекунам. Қиссаи аҷоиб тарафи Мадинаи Мунаввара. Хоб, миннатдорам аз шумо.